бо назардошти кӯҳистон будан ва нисбат ба соли гузашта зиёд боридани барф, айни замон сокинони ноҳияи Рашт аз нақлиёти вобаста ба фасли сол пешбинишуда истифода мекунанд. Ҳамарӯза техникаи соҳавӣ барои таъмини ҳаракати нақлиёт саривақт роҳҳоро аз барф тоза мекунад. Рашт ки асосан ноҳияи кӯҳистон аст, сокинонаш дар самти истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ пайваста муваффақиятҳоро афзун мекунанд, барои фасли зимистон маводи ғизоӣ ба қадри зарурӣ захира карда шудааст. Дар давраи боридани барф ва то андозаи мушкил шудани ҳаракат дар роҳ аз ҳисоби истеҳсоли худӣ истифода намуда аз бозор маводи ғизоӣ харидорӣ намекунанд. Дар соли 2021 нисбати соли 2020 350 тонна дар ҳамин ҳудуди ҷамъияти ҳоид калчука ҷамъоварӣ зиёд шудааст. Аз ҳисобе ки мардум кишти калчука кардан ҳосил хуб шудак, ҳосил хуб ба даст овардагиянд. Мардум дар амборҳо дар захира намуданд ки то ба кишти боҳорӣ бо истифода баранд. Инчунин дар соли 2021 нисбати соли 2020 150 тонна мева барзиёд мардуми ҷамъияти ҳоид истеҳсол намуданд ва мардуми ҷамъияти деҳоти ҳоид тамоми намуди лӯбиёгӣ маҳсулотое ки ҳастанд дар амборҳо нигоҳ медоранд, зиндагиашро аз замин ҳисоб бурда истоданд. соли 2021 бо назардошти ҳолати кунунии ҷаҳон ба роҳ мондани таъмини истифодаи самараноки замин имкон фароҳам овард ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Рашт истеҳсоли картошка нисбат ба соли 2020 наздики 9000 тонна ва истеҳсоли мева 3977 тонна зиёд шавад. Айни замон захираи картошка барои тухмӣ дар ноҳияи Рашт 3631 тоннаро ташкил медиҳад. Сокинони ноҳия дар шароити хона низ маводи ғизоӣ захира намуданд. ҳамзамон хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Рашт ба қадри зарурӣ себ ва мурӯд захира намуданд ки онро тадриҷан дар фасли зимистону баҳор пешниҳоди ҳамагон мегардонанд. Ин натиҷаи меҳнати садоқатмандонаи кишоварзон дар соли 2021 мебошад ки имрӯз аз ин ҳисоб фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ таъмин аст. айни замон нақша гузошта шудааст ки бо иҷрои саривақтии корҳои дар ин шабу рӯз пешбинӣ шуда фаровонии ҳосили мева дар соли 2022 дар ноҳияи Рашт таъмин карда шавад. имрӯз дар анборҳои хоҷагӣ мо зиёда аз 100 тонн меваи хушсифат захира карда шудааст ва ин намуди мева барои содирот дар моҳи апрел ва май пешбинӣ шудааст ва имрӯзҳо захираи картошкаи тухмӣ ҳам дар хоҷагии мо хуб аст. Рашт аз ҷумлаи ноҳияҳои аграрии мамлакат ба ҳисоб рафта иҷрои саривақтии нақшаи омодагӣ ба фасли зимистон имкон фароҳам овардааст ки сокинону меҳмонони ноҳия дар фасли зимистон саривақт аз хизматрасониҳои сатҳи баланд дар самтҳои гуногун баҳравар шаванд. айни замон кишоварзони ноҳияи Рашт талош доранд ки аз ҳисоби захира бозори истеъмолиро бо картошка ва мева таъмин намуда захиракунии барф ва яхобмониро дар майдони боғ ба анҷом расонанд.